бар асари заминларзаи 7 балл дар Марокаш беш аз 2000 нафар фавтида ва беш аз 2000 нафар маҷрӯҳ шуданд. Ба иттилои расонаҳо, маркази таърихии шаҳри Марокаш хароб гардидааст. Тибқи иттилои гузоришҳои охир дар пайи заминларзаи шаби 9 сентябр баъд аз соати 23 дақиқа ба вақти маҳаллӣ 2012 нафар фавтида, 2059 нафар захмӣ гардиданд, ки вазъи 1404 нафари онҳо вазнин арзёбӣ карда мешавад. Яке аз мақомоти маҳаллӣ ба хабарнигорон гуфтааст, ки бештари қурбониён дар манотиқи кӯҳистонии душвордастрас ҳастанд. Подшоҳ Муҳаммади VI 3 рӯзи мотами миллӣ эълон кардааст ва дастур додааст, ки барои наҷотёфтагон сарпаноҳ, ғизо ва дигар кӯмакҳо расонида шавад. Бино ба иттилои Пажӯҳишгоҳи миллии геофизикии Марокаш, заминларзаи 7 балл дар як минтақаи кӯҳистонӣ дар 70-80 километри шаҳри Маракеш рух додааст. Пас аз 19 дақиқаи ларзиши аввал, ларзиши дуввум бо шиддати 4,9 дараҷа рух додааст. Бар асари заминларза дар Марокаш, бузургтарин шаҳри наздиктарин ба маркази заминларза, манзилҳо ва дигар биноҳо фурӯ рехтаанд. Сокинони шаҳри кӯҳна аз макони мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО хабар доданд, ки хонаҳояшон фурӯ рафтааст. Шабакаҳои телевизионии маҳаллӣ тасвирҳоеро намоиш доданд, ки хисороти бинои масҷид ва мошинҳои харобшударо нишон медиҳанд.